салом алейкум апао, акао, хоҳару, дудару, падару модару. иншоалло ки ҳаматон сиҳату бардамед. хостам ки ами ватсапи мада беҳади бад муроҷиат бисёр шид. хостам амира як навор када як ябура ба ҳама бирастонам. Як лав ҳамаш дави гапа нагум, як ябура ҳамаш ла бирастонам. ана рости гап беҳади бад бисёр да ватсапам нависондестан: акаҷон илтимос бихе биё, мо наихе шароит даем, наихе проблема дорем, дар хона нони хӯрдан неста, ё мега ба ҳар проблемаҳо ҳаста. одамоеш ки мега участка надорем. мисол хай ман аввал гуфта будам ки қоидави бигирем и наворои ман барои одамое ки бигем ки рӯи ҷогаан, касали рӯи ҷогаан, фарқ надора марда зана ё кӯдакай, фарқ надора. одаме ки рӯи ҷогай не ки надора маблағе ки бирава хича личени кина, шароитиш беҳад вазминай, одами надора ура кӯмак кина. мо асос бигирем ами хел одаморо дастгирӣ мекунем. не ки баъд баъзан ҳолати мешавад, дар дигар навором дида бошен, одамое ҳастанд ки хона надора, мо навориш мекунем. ӯ ба ӯ хотире нест ки шумо обязательно ида сум партоена мо хонааш бихарем. ба ӯ хотире ки ӯ бечора дар квартира мешина, суми офтагиша ҷои кор надора, квартираш наметава, нони хӯрдан надора. ба ҳамун сабаб шидагия намегум накадам, кадагӣ мехел ҳолатора ми. не ки асос бигирем видеои ма ами гуфтам ки одамоида ки инвалид чӣ меган, касали рӯи ҷогай, тавобатшавандае, сум надоран. хоб бародарҷоно, ман хостам ки амира як навор кунам, як ябура ба ҳамашон бифаҳмонам ки хоҳиш мекунам марамни бифаҳмен. мада роӣ мекунанд, бисёрш шароити хонашона ё касалишона роӣ мекунанд, мебинам дар ҳолати беҳад вазминай. мисол шароитшонам дар ҳақиқат бигем беҳади бад шароити вазминдан. не ки ман чӣ кор кунам ки мисол ман як нафарам, мисол ози ватсапи мада зиёда 120 чанд нафар, 27 28 амихе карочи 120 чанд қариби 130 одам мара муроҷиат кардагие. ғайри и бо баъзеш мада занг мезананд, дар номерон занг мезананд, надорам ватсап, номерон да занг мезананд, муроҷиат мекунанд. не ки и хелай ки ман медонам, ина мисол ман мехоҳам ки ҳамаи амуро барам дастгирӣ кунам, мисолай барои алло. не ки охи баъзе одаме ҳастанд ки шояд ки ҳамин видеокунии ман дилгир шавад. ба чӣ сабаб ки ҳар як наворе ки мекунам ман ба хотире ки ҳамун одами бемор да ё ҳамун камбизоа да ягон сум гуфта ҷамъ шава, ҳамун бечора як ноланон биёва. ман бисёр бад хоҳиш мекунам илтимос бародаро амира дастгирӣ кунем. шояд ки баъзе одаморо дилтанг кунад ҳамин гапҳо. шояд ҳастанд нафарое ки уже мара бад мебинанд ҳамин видеокунира. шояд нафарое ҳастанд ки вақте мебинам ман як каса дастгирӣ дорам, шояд ки нағз бина акиша ман ҳеч гуфта наметавонам. бародаро ҳар кас фикри шахсӣ хичай. мисол ё ина комментария да баъзеш гапҳои хуб менависона, раҳмат ба падару модараш ки гапҳои хуб менависона. ҳастанд нафароеш ки гапҳои дағал менависона. ҳарвақта мара беҳад сахт мерастид. не ки худоро шукр амиқа блогероро ман тамошо мекардам, любой блогерои тоҷика тамошо мекардам. ба худо қасам мегум ина ягонташа то ирӯза ман гапи безеб нависондагӣ нестам. якумиш ки комментария намекардам, дуюмиш ки агар комментария ҳам намекардам, як гапи хуб менависонам ё менависонам бародарҷоно ҳамам тоҷикем, чӣ дар кора нанависонам гапҳои безеб. не ки истон фикр кардам чӣ гапи хуб бинависона, чӣ гапи ганда бинависона. и дунёи мо шумо инами 2 рӯзай, 2 рӯз зиёд нест, инами 2 рӯзай мемрем, ҳамон мерем ҳам тай хоки ханак. барои ҳамин кадоми чизе меге намеген мада чӣ нест. мара ин ҳами худованд худаш тамошо дорад, медонад дарини дили мада чӣ ай ма чӣ хел одам, алло худаш медона. ин ҳамиш мада басай, мада муҳим нест ки кӣ медона намедона, худованд мара медона, ҳамиш басай. не ки и хелай бародаро ки баъзе шаҳо мерем навор мекунем. мисол пешай навор кардан дар як рӯз хато накунам 4-5 бор занг мезана баъзеш ҳама не баъзеш. ана илтимос биёнанд таи шароит даем намихел
خب من برای الله میرم. خیلی که میبینه ویدیوش میکنم در کانال میمونم. خدا را شکر مبلغ بگیم جمع میشوه. رحمت به اون نفرایی که هر یک نوارای ما در کمک میکنه. رحمت به همش. مثال همه آدم در سوم جمع میشه، بعد که اوج سوم در کارتش رفتن میگیره، تا اگر خودم زنگ نزنم دیگه اگه زنگ زدن او اما در یگان چینه اسپروس یا آدم اکن تخرستان میکنه که همون انسان این کمینت مرا بگیم که چی میگم به این نوبت گرفته با این ای حالی ما پرسیده است. بعضش او بسیارش مثال وقتی سومش میگذاره کارتش ده دویم زنگ میزنه ای حالو میپرسه، میگه از او رحمت که اکمش که الله ترا سبب کرد، بعد نفروی خیرخوره که مرا کمک کردن ویدیو ات سبب شده می تو اومدی. نه که بعضش هست باور میکنی تو خودم زنگ نزنم ای حالش نپرسم، بعضش بخدا دیگه زنگم نمیزنه. نه من اکه پروایش ندارم. مثال گپ در ای که بعضی آدم اوجه خیلی بگم در اولا دیگه فراموش داد میکنه. من در مویم همیه که خداوند میدونه که من برای خدا لبو چای وردم میکنم. کتوی گپ همین برادر جانو که خواهش میکنم مرانی بفهمین. من هر یک شما که نوار رو میکنم او بیمار شما رو میبینم یا خونه شما رو میبینم، من انسانم دیلم میسوزه. نه که چکو کنم که من یک نفرم. من بسیار شاید این کدامش مرا تماشا دارم. من بسیار شاید سوال میتونم که یگان بلاگر از زنگ نزدین. خدا را شکر از قدم زگید بلاگر در تاجیکستان. گفتی همون یک پریکول است که اهالی تاجیکستان در بلاگرش بسیاره. همین گفتی همون گفوری اگر 11 میلیون شده باشه 12 میلیون چی داریم بلاگر داره. میگم همون بلاگر دیگر زنگ نزدن که بیا مقصد نوار کنه. خیلی میگه فلان بلاگر که شهر نیست نام شما بگیرم. فلان بلاگر گفته مقصد میگه که سراچ نواز من در 5000 بیو کارتم در پارتوی نواز میخیزم میام. بعضیش میگه گفته مایلی میام نوار میکنم چند قسمی جمع شد پپلم. مثال خیلی گفتن ما یک جا بیاریم خیلی تا تماشا میکنیم. مثال برای خدا میکنیم ویدیو ما خود در مراجعت کنیم. این خیلی برادرها که ما میخوام ما برای خلق تاجیکم برای ملتم انشاءالله همه وقت ما در خدمت تیارم انشاءالله. من در 2016 گفتی گپا که برای خلق وطنم ملتم به خدا در 2016 دبروانی رفتگی سرحد محافظت کردیم الحمدلله. برای همه وقت ما برای ملت تاجیکم برای خلق تاجیکم برای هر یک پدر مادر برادر و اپا و خواهر انشاءالله که ما در خدمت همه وقت تیارم. ما تنم سیاد باشه انشاءالله چی باشه ما تا وقتی هستم ما در خدمتشون هستم. میدونم این کار ما به حد قینه. بعضی او میدونن این چیزا کار ما قینه. نه که خیلی برادر جانو که خیلی میدونن ای همه در قین شهمیه که وقتی کامنتر یا در برای خدا ملت خود دستگیری میکنی با یک هم ملت خود در کامنتر یا حقارتی بیزه بد میکنه ای خانوادت لزد میکنه مثال اسمیه. این چیز دیدنش هم خوندنش هم گنده قینه را بعضی هاتون میدونن. تنبولی که من تایی روز یگون کامنتر یا در گپی بیزه ننویسوندم وقتی میبینی زیق میشه لبوی کس باشه. نه که من امورا نه حقارت میکنم یگون گم بعضیش با برادر جانش میگم برادر جان تمام اپا و خواهر داری نکی خیلی کار خوب نیست. کدومش که کمتر ناموس داره با میگیره چی شو دلیل میکنه کامنت. کدومش که بیناموسه با همون گپی بیزه بگید بنویسونه. نه که توکلشون به خدا اکبر. برای همین خواهش میکنم ای همه کدوم آدمایی که مدام مراجعت کردین مثال اوزی خطا نکن. بعضیش باور میکنه که وقتی مینویسونه دیگه بسیاری باده. من مثال اشتر تو بگیره داوده بیاشخونه دایم ریمونت یاشخونه ده بسیاریات میدونین یکم ویدیو که من 3 ماه پیش در همین کانالم پرتافتگیم ایاشخونه ما اگر تماشا کبوشین کدمی که اول تدپیس که میدونم یاشخونه ما یک خطا نکنیم 4-5 ماه کار کردن شد. یک ماه رمضان محکمش کرده بودیم. اوزی امرو با بگیم که با تمام قایدهش کردستم انشاءالله. خلاص که برادرو باز یک چیز دیگر هم میگم که باید این چیز هم میگفتم نه که برای بعضی آدمایی که مثال
дер ответ чун метим ягон чи мега ки мисол там ранг дига блогеро ҷавобум намети як не ки ма ози ҳам кори ошхона даям давода виу даям ки як нафарама бо инами видеокниви исуса ози хидам ина худоан шоидай мисол дандонам ба як дардай бояд мера бирам бигем дандона биканам мисол беҳади бад ғамам додесай шавқо куним намемона азобо мета не ки вақт дар корае ки саломатии хидма ҳисса мондагиама кӯшиш дорам ки ягон одама соҳиби як ноланон шавам не ки ман намедонам ки чӣ хеле чизора қабул мекунае гапора айма як видео каданае ба ҳаматон хостам ки ҳамин чиза бирасонам ки илтимос чӣ хеле ки ман шуморо мефаҳмам шумо ҳамро бифаҳмед баъзан вақте мешава медонам ин чиза ки бисёри баъд смсай ман успед намекунам амвора ҷавоб битам успед намекунам шояд мехонамш ай хотирам мебироя ки ягон ҷавобш битам амвора и хелиша мешава баъд яки голос рӯй мекунам мега там ранги дига блогеро ответму намети не ман алҳамдулилло агар подписчикои ман 1 миллион ки шава ман хеле одами чӣ нестам хидмат такаббур бигирам ман иншоалло ки чӣ хеле ки аввал одами оддӣ простой будам ман иншоалло то охира мерам ман метавонам бигӯям ки 12500 подписчик дорам ман баъд дига чӣ кунам не ки нея ман иншоалло ки агар подписчики ман 1 миллион зиёд ки шава ман ҳичира намекунам ҳамата ранги бародар медонам ҳамата ранги падару модар барое ки ҳамам як миллатем иншоалло хуб бародарҷоно ман ина чорум бор бо хоҳиш мекунам илтимос кадомита ки успед накардам смста надидам ё ки кадомита натонистестам омада шумо ҳамаро бифаҳмед назор бахшиш маро бифаҳмед ки ман кору бори зиндагӣ дорам мисол ман наметавонам ки зиндаги ман мисол рӯи ошхона ман наметавонам ошхонаро партома ай қафои мардум шавам ман дар ҳамун ҳолате мерам ки камтар кору борам сабукай мисол мехоҳам ки бо як тоҷики хидмона миллати тоҷики хидмона бирам дастгирӣ кунам одамои мусалмони хидмона не ки дар ин ҳолатое ки корум бисёртара шумо ҳамаро бифаҳмед мара ина як бародар ай россия занг задай ана фарзандча бояд ҷарроҳӣ кунанд 3 миллион рубл гуфтагиянд мара гуфт ки чанд блогерое ки мисол медонамшон подписчикош беҳад бисёрай просмотрошон хушрӯй чандбори зангшон задам голосшон роӣ ками ягон ответам наметан қабул намекунанд чима мега кӯдакам дар пеши чишмам мақсад рӯз ба рӯз вазъият безеб шидесай хай қинай любой падар дар қинай чиз кадоми падара ин чиза медона мара гуфта ки бародарҷон ҳамин хизмата намекунӣ гуфтам гап нест братан айма кадана иншоалло ай дастам омагира мекунам подписчики ма кама якова не ки чанд қай ҷамъ шава иша ҳичи гуфта наметавонам гуфтам картаи сбербанкта ана қатъи чид рӯӣ ки документҳое ки ҳамун ҷияна бояд личени кунен рӯӣ ки ҷияна хича сиёнка рӯӣ ки хидатам ягон қадр гап за гуфтам ки мақсад ин хелае ки медонам нафарое ки аввал мара подписатсия кардагиянд ӯ мара мешиносанд медонанд нафарое ки шояд ки нав тамошо мекунанд мара хушрӯ намешиносанд штоби амво бибинану бовар кунанд бидонанд дар ки мо хайр кардестем мисол аки хелае одамое ки хайр мекунанд ман медонам ба чӣ азобу ба чӣ меҳнат сума меёбанд ҳамун суме ки бояд дар фарзанди худаш роӣ кунад ҳамун бигем нолаи даҳани фарзандча мегирад барои худо хайр мекунад барои ҳамин гуфтам навор ки роӣ ки штоби мардум бифаҳмад ки дар ки хайр кардестем ана ӯ чизоро роӣ карда бовар мекунед ки ман даже вақти наёфтистам аммо акара видеоша монтаж кунам бигирам партом ки бародаро дастгириш кунанд хоҳиш мекунам кадомид ки канали ютуб дорен сообщество карда метавонен ма видеои ҳамун ака бояд бибироям ядрӯзада ана ҳамро бигирем баъд чӣ мегӯянд сообщество кунен ё ин ки дар ватсаптон чанд шиноси дорен ана падалид кунен ки тамошо кунанд шояд ки ҳамво тамошо мекунанд лайк мемонанд дар видеои ҳамун ака иншоалло ки видеош паҳн мешава нахоҳед ки бо ягон одамои хайрхоҳ кӯмакш накунанд ин ау акамра як чӣ гуфт мега ки яда ҳамкорум урусанд тоҷик нестанд урусанд мега гуфтаянд ки мо намечанд қадари оилигуна бигирем агар ёрдамат мекунем мақсад ман чӣ хел бигӯм охир любой кас боша камтар номусш мебара ки тоҷикои худмон истодагӣ
урус ёрдамаш кунам. Ман вакара гуфтам иншолло тоҷикои худм ман видеота бипартом иншолло ёрдамат мекунам. Аки ҳастай дар байни одамое ки муслимон нестанд вам раҳм мекунанд вам кӯмак мекунанд пуррае хел одамош ҳаст бисёра. ана ӯ гуфта ҳамкориш ки мақсад ман худам бо кӯмакат мекунам оилагумона бигирем кӯмакат мекунем. барои ҳамин мегӯм ки чемай дига миллат ёрдамаш кардана тоҷикои худм ёрдамаш кунанд иншолло бо беҳтарин кор мешава. ҳамин ҷиян бо шояд мо шумо сабаб шем ки ҳамин ҷиян ба по бихеза иншоалло. хоб бародарҷоно видеои ман беҳад дароз шид. ман фикрома фаҳмондам. хай иншоалло ки кадомед ки мефаҳмидагиен уже фаҳмидем барои чӣ ман дер ҷавоб дода метавонам барои чӣ баъзета фуромӯш мекунам ҷавоб битам. хоб бародарҷоно дар куҷое ҳастен чӣ дар тоҷикистон дар ватани азизимон чӣ аз тоҷикистон берунен аллоҳ ҳаматон нигаҳбон боша. бародарҷоно бо мегӯм ман ҳаматона ҳамчун як ҳаммиллати худам ҳамчун бародари худам ҳамата ҳамин хел медонам. ай барои аллоҳ ҳамата ман дӯст медорам миллати тоҷикма дар ҳар куҷое ҳастен. хеле ки ай вақт тоҷик миллати тоҷик сарбаланд омагиай худо ҳамаи вақт ҳамин хел сарбаланд бошем. бародарҷоно мо тоҷико дар ҳамаи чӣ сабр мекунем. миллати тоҷик ба сабра иншоаллоҳ дар ҳамаи азоб дар ҳамаи чиз мо тоқат мекунем. чӣ зиндагимон мисол чӣ меган қинай чӣ хеле боша набоша бо одамои сумдор бисёра иншоалло дар бартонай мо дар ҳамаи чиз сабр мекунем. боқӣ дар паноҳи аллоҳ бошем. дар куҷое ҳастем худованд ҳаматона нигаҳбон боша. дар паноҳи худо бародарҷоно.